Апай ҷонуна, ин апаҷон, iPhone 13 Pro гуфти, iPhone 13 Pro камера мекунам. Ин апашка 1,5 ҳазор сомона, дуюм сортай, сортои зушай. И барои одам тарсони. Ина нигош кун, чӣ хеле десен, сарсанш зура, вообще вообще хит намекунад. Душанбе да духтаром ҳам хеле истифода мебара. Оригиналш ҳамира дорум, 8000 сомона. Ина бо iPhone 14 овардагим, iPhone 14 овардагим, 11 000 сомони. iPhone 14 сарсанш зура, батареш, аккумуляториш 100. Наиш 1,5 ҳазор сомона. Ям iPhone 13 Pro, дуюм сортаям, дуюм сортай, сортои зушай. Барои войма ина апай пай Мадина тамошо кина. Апаҷон, фақат лайка шапалоқша биза, ки телефон бишкана. Магазин якай сипон телефон хари бардорӣ. Ина марҳамат, номерамон 107 89 18 18. Бардаро, дар Ютуб телефон ҷа бизан, Ютуб бардаро, канал дорум. Дар Ютуб телефон тиҷа бизанем, бардаро, телефон ҷа Ютуб дам, бардаро, канал дорум. Подписаться кунед, лайкора фаромӯш накунед. Кадоин, бардаро, ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат занг мезанед, Алишида, бардаро, ай пеш гап мезанам, ба телефон гап намезанам. Бардаро, Алишида бихарем, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон, ай шеотумо доставка бепула. Бардаро, марҳамат дорем каналмода, подписаться кунед, лайка фаромӯш накунед. На iPhone XR овардагем, корпуси 14, пачка пачка 80 то овардем, бардаро. Ина на онам салафан печ 80 то овардем, я 12 13 таш мондагем. Бардаро, марҳамат, тамошо кунед. Коми телефон аҷа, телефон рехтагия. Бардаро, марҳамат, ина 13 дорем, Redmi Note 11 Pro дорем, Honor 50 дорем, S20 дорем, S21, Redmi 10, A6, A5, A8. Ина бародарои ғариб, кадом мехарен, нигоҳ кунед нархи телефоно. Бародаро, бохабар шен, ки дар Москва бениҳоят телефон қимат ай. Тоҷикистон, бародаро, телефон арзона, беҳад арзона. Ина марҳамат, бародаро, наиш Redmi 9, Redmi 9, нархаш 800 сомона. Ина, бародар, чид мефорад дига? Ина